Чӣ хизмат? Мазин нест, духтурҷон. Ман хобои безеб мебинам, иштиҳом гоҳи банд мешавад, гоҳи кушода мешавад ҳамин хел. Ман аввал ба хобои масалан ҳар хеле хеле свет ранга мебинам, ман ранга мебинам, ба айн сар ба хобои сиёҳ мебинам ҳамин хеле. Ягон шарташ бошад, ягон дору ми, укол ми, ягон вай бошад, як худам вардам кунам ман. Илтимос, духтурҷон, илтимос. Ҳастми? Ҳастми? Забонатро хӯрам, ҳастми? Чӣ буд аз кани? Ҳар чӣ ки дилат мехоҳад, ҳамонро иҷро кунӣ, нағз мешавӣ. Нағз мешавам? Чизе ки дилам мехоҳад, а? Чизе ки дилат мехоҳад. Аҳа. Агар дилам берун набурам, а? Гӯш кунед, агар як рафту вақти ҳамин вай ба фаромӯш кард, агар гапи дилам берун бурам, баъд чӣ мешавад? Агар аз гапи дилатон буроед, тамом. Не, ин хел нагӯед, Худо нишонат диҳад. Маълум мешавад ки чизе ки дилам мехоҳад, ҳамон кора кунам, а? Аз гапи дилам берун набурам, чап, рост не, фақат рост, а? Бо чӣ кор кардам? Тамом ҳамиқа? Тамом. Хеле дардатон занад, духтурҷон, раҳмат. Бо пеши фолбинро, муллоро дуо гир. Раҳмат, раҳмат. Акнун вақти мана нагиред, хезед равед, беморои ман бисёр. Илтимос, ақаллан якта укол кунед. Хай, майлаш. Лекин бо ман пеши шумо ба мебиём, майлаш ми? Хай, раҳмати калон. Гадаҳо бисёр шудагӣ. Ҳамин хел гадаҳоро мебинам, отаам ба ёдам мезанад. Ассалом, амакҷон. Ассалом. Амакҷон, майда кунам? Не, амакҷон, не, амакҷон, ман гиру як дуо де, амакҷон. Аз дили нияти соф, амак. Як дуо де, амакҷон. Гиру ги, амакҷон. Ту хато накардӣ? Не, амакҷон, не, не, не. Зиғ нашед, амак. Зиндагӣ ҳамин хел. Як дуо дед, амакҷон. Тамом? Тамом. Як дуо. Як дуо сад кара. Илоҳи омин. Илоҳи омин. Омин. Илоҳи омин. Худои Худовандо. И ви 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 ви. И дили ман чӣ гуфтодай? Дили ман гуфтодай ки? Ҳай мардака якта зан. Худои тоба. Занам айб, назанам касал мешам. Духтур гуфтагӣ буд ки ба хости дилат кор кун. Ҳарчи бодо бод, ҳарчи бодо бод, а гапи дилам намебурам. Омин. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Ҳазор раҳмат, амакҷон. Ҳазор раҳмат. Хоб, амакҷон. Эй, табиат. Чӣ ягон чӣ гап, амакҷон? Гӯш кун. Ҳей, бая дидими? Чия? Ман вай надисодими? Ҳичи нест ку? Пештар истод. Ягон чи нест. Ана вай дидими? Ку кам? Ана диди, ана ман вай диди, би? Чӣ чӣ гап? Чӣ кард? Мебахшед, айби мане, духтур гуфт. Духтур гуфт ки ба хости дилат кор кун. Мебахшед, узр бисёр, мебахшед. Ту чӣ кор кардӣ? Ту чӣ кор кардӣ, а? Айби мане, мебахшед. Ман пул додам, ту мана задӣ, а? Духтур гуфт ки чизе ки дилат мехоҳад, а гапи дилат набуро. Дили ман хост ки якта шумо язана, мебахшед. Духтур гуфт ки мана зана? Ке духтур гуфта? Хеза. Э, хеле нақш. Ман пул додам, ту мана задӣ, а? Ту айба намедонӣ, а? Як марда ки кепа калона. Хеза ҷоят гуфтам. Хеза ҷоят, ҷоят ман. Ин бечора мезани, а? Ин бечора худаш шитаст базора инҷа, ба пулаш нест ина. Яъне пулашам кашта гирифтанӣ, шарм намекунӣ ту. Э, не, апаҷон, вай мана зад бегуноҳ, хеза. Нараси, ҷамам ине. Чӣ зад туя? Ин чи бечора гуноҳ надорад ин? Ман вай апаҷон ку ба суд медиҳам, ба суд. Суд, суд ба наметӣ. Ҳеҷ суд ба наметӣ, ман худам суд мекунам. Рафтем. Охи, апаҷон. Биё, дилам кусои ҳамин пула да ҳамун духтарча диҳам. Савоб. Ё тоба, дили ман чӣ гуфтодай? Дили ман гуфтодай ки ҳами занакака, ҳами духтарака якта мучи кун. Ин дили ман кадом рӯи сари мана мехӯрад. Ё тавба, мучи кунам моли мардум, мучи накунам касал мешам. Духтур гуфт ки чизе ки дилат хоҳад аз хости дилат берун набуро ки набошад тамом. Чӣ гап? Чӣ мехостед? Ягон гапатон буд? Гап не, кор. Кор? Кани, чӣ гап? Кадом кор? Хезе. Хезе, хезе. Гӯш кунед, ҳамин чиз вай. Набоша ман шумоя гирифта барам, Не, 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 не. Ман пиёда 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 мерам, ман намерам, инҷо намерам. Дили ман гуфтода ки чиз вай, астағфирулло, тавба. Ҳамин вай. Чӣ? Дили ман гуфтода ки ман шумоя якта чиз. Мебахшед, айби мани, духтур гуфт. Ой, аблах, ту чӣ кор карсоди, а? Мобайни ҳамиқа одамо ба тамоман чӣ кор карсоди? Духтур гуфт. Духтур гуфт. Ой, апаҷон, чӣ шарм намедорӣ? Ин мана медонем мо чӣ кардем? А, шарм намедорӣ ки ба ин бечора дар афтода, да? Ё ки бепул монда пулҳоеро зада гирифтанӣ? Ай, ай. Чӣ гуфтоди ман? Ман инам бурда ҳозир медонем, ман ина суд мекунам бурда кани хезаҷон. Не, даст даст гир апаҷон, ба ин кор ба ин кор нагир апаҷон, а? Маро бегуноҳ, маро бегуноҳ зад. Маро чӣ? Маро бегуноҳ буса карда. Ин аблах. Ҳар дуи моро таҳқир кард. Дил апаҷон, вая бурда ба суд медиҳем. Рафтем. Рафтем. Бурда суд медиҳем. Рафтем. Кани? Дилам гуфтода ки. Бо чӣ гуфтодааст? Хезаҷон. Маро бегуноҳ якта задам, якта задам. Маро чӣ? Якта тукадам. Духтур гуфт, духтур гуфт, якта тукадам. Хезаҷон. Хезаҷон. А пеши мо он сураветон ки бо як дилам ягон чиз дигар гап мезанад, хеле. Дили мо гуфта шудааст ки мо шумоя барем, барем. Айби мани, о духтур гуфт.